салом бинандагони меҳрубон ва хушомадед ба барномаи сархати рӯйдодҳо ки амарӯза дар ҳамин вақт пешкаши шумо мешавад имрӯз 12 май аз хисороти селхи зиёд дар тоҷикистон мегӯем украина интиқоли гази русия ба аврупоро 25ф коҳиш дод сафари рустами эмомалӣ ба туркманистон кормандони якидора шикоят карданд ки аз пулситонии мудири худ безор шудаанд мавзӯҳои дигарон низ дорем боронҳои пуршида дар ноҳияи нуробод боиси фаромадани сели азим шудааст бино ба маълумоти кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи тоҷикистон дар натиҷа қариб чор гектар заминҳои кишти сокинони деҳаи сариқош зериоб монд ҳамчунин лоёба ҳашсд метр канали обёрии панҷоҳсолагии тоҷикистонро ки заминҳои хоҷагии ҳумдонро обёрӣ мекард фаро гирифт корбарони радиои озодӣ аз ноҳияи рашд низ наворҳоро фиристоданд ки зарари сел ба роҳу кӯчаҳоро нишон медиҳад бар асариин ҳодисаҳо талафоти ҷониб ба қайд гирифта нашудааст ёдовар мешавам ки тибқи пешгӯиҳои маркази обуҳавосанҷӣ то охири ҳафтаи ҷорӣ дар тоҷикистон ҳаво сербориш хоҳад буд рузи чоршанбе дар ҳоле ки бархурдҳои вазнини нирӯҳои украина бо қувваҳои русия идома доштанд киев воридоти гази табиии русияро аз минтақаҳои зери назорати ҷудоихоҳони рӯ ба маскав мутаваққиф кард ба қавли мансабдорони украинӣ дахолати нируҳои русия боис шуд ки киев интиқоли гази табиии ин кишварро аз маркази навапсков мутаваққиф кунад ҳамин тариқ интиқоли гази русия ба аврупо 25 дарсад кам шуд ҳамчунон рӯзи д май олмон эълон намуд ки ба 6 уистифодаи низоми тӯбхона ва ё артиллерияи нирумандро таълим хоҳад дод президенти украина володимир зеленский бо вазири корои хориҷии олмон анналейна бербок роҳҳои кӯмак барои ҳимоят аз таҷовуз ба хоки украинаро баррасӣ кард доситони кули украина нақша дорад ки аввалин муҳокимаи сарбози муттаҳам бо куштори шахси мулкиро доир намояд ва билохира як мансабдоре ки аз тарафи кремл дар вилояти херсони украина вазифа гирифтааст мегӯяд онҳо мехоҳанд русия хирсонро ҳамчун як устони ин кишвар бепазирад ҳукумати тоҷикистон бо судури якқарор шеваи андозбандии тоҷирону соҳибкоронеро ки бо патент фаъолият доранд тағйир додааст ҳоло кумитаи андоз аз тоҷирон талаб дорад ки барои идомаи корашон ба ҷои патент шаҳодатнома бо шартҳои махсусро бигиранд дар акси ҳол онҳо муҷозот мешаванд дар ин бора дар барномаи ахбори озодӣ гузоришро пешниҳод мекунем ҳамчунин матлабе дорем дар бораи шикояти ҳамсари саидмумин давронов сокини балҷувон ки бо муовини пешини раиси ноҳия бародари вазири нақлиёт барои замин даъвои додгоҳӣ дошт ӯ мегӯяд чанд рӯз ба ин тараф бо арбахона барояш иҷозати дидор бо фарзандаш дар боздоштгоҳро намедиҳанд сайфиддин давронов беш аз як моҳ мешавад дар боздошт мебошад рӯзи ёздаҳи май раиси маҷлиси миллии тоҷикистон шаҳрдори душанбе рустами эмомалӣ дар раъси як ҳайати ҳукуматии тоҷикистон ба туркманистон рафт сафари ӯ дар шароити сурат мегирад ки дар туркманистон таҷрибаи аввалини интиқоли қудрат аз падар ба писар дар осиёи марказӣ амалӣ гардидааст сардор берди муҳаммадов писари қурбонгули берди муҳаммадов понзда март курсии президентиро соҳиб шуд коршиносон такрори ин сенарияро дар тоҷикистон низ аз эҳтимол дур намедонанд бр рустами эмомалӣ писари раиси ҷумҳури феълӣ раиси маҷлиси милли палатаи болоии парлумон ва амалан шахси дуввуми ҷумҳурӣ аст ӯ ҳамчунин моҳи марти соли ҷорӣ аз озарбойҷон дидан карда буд ки дар он кишвар низ соли 203 илҳом алиев як муддат ҷойгузини падараш буд ва баъдан курсии ӯро соҳиб шуд як сокини ноҳияи восеъро ба хотири он ки фарзандаш шаҳодатномаи таваллуд надорад ҷарима бастанд тибқи қарори додгоҳ бошандаи деҳаи заркорони ин ноҳия барои то ҳол аз қайди закс нагузаронидани духтари дусолааш ва нагирифтани санади таваллуд ба супоридани 92 сомонӣ муваззаф шудааст ба гуфтаи мақомот дар бархе аз хонаводаҳо дар баробари бемасъулиятӣ зимни гирифтани шаҳодатнома нобаробарии ҷинси ҳам мушоҳида мешавад шаодатномаи таваллуд нахустинсанадо итибқи қонун ҳар шахс бояд дар се моҳи аввалӣ пас аз таваллуд соҳиб шавад баъзеҳо замоне ба даст мегиранд ки аллакай 18сола шуданд ё ба синни шиносномагирӣ расиданд қонунгузории кишвар барои нақзи талабот ҷарима ба маблағи аз 150 то 250 сомониро пешбинӣ кардааст ширкати аэрес масъули нигоҳубини роҳи душанбе чаноқ мегӯяд бозсозии пули бузург дар километри ду6и ин шоҳро ҳ5 фои анҷом шудааст ин пул ки 7усе метр дарозӣ дорад соли н6ди асри гузашта бунёд гардида буд ба гуфтаи ширкат дар тӯли ин солҳо қисматҳои асосии он корношоям шуданд пас аз санҷиши комиссияи иборат аз намояндагони вазорати нақлиёт бозрасии давлатии автомобилӣ ва филиали ширкати аэрес дар тоҷикистон моҳи марти соли гузашта оиди бозсози и ин пул тасмим гирифта шуда моҳи сентябр корҳои таъмирӣ оғоз гардид тибқи лоиҳа пас аз навсозӣ паҳнои он бо назардошти гузаргоҳи пиёдагардон 1 метру 20 сантимеро ташкил хоҳад дод кормандони як идораи давлатӣ дар кӯлоб дар номаи камсобиқае ба мақомот шикоят карданд ки аз пулситонии мудири худ безор шуданд шаҳноза наҷмиддинова раиси маркази назорати давлатии санитарӣ ва беҳдоштӣ дар минтақа бовар дорад зердастонаш туҳмат мезананд доситонии кӯлоб парвандаи ӯро ба гумони қалоби тафтиш дорад дар тоҷикистон додану гирифтани ришва ё пулситонӣ чизе наве нест вале кам иттифоқ меафтад ки коргарон бо ному имзои худ аз рафтори раҳбаронашон шикоят кунанд нашри ин матлаб дар вебсайти радиои озодӣ ва саҳифаи он дар фейсбук боиси баҳсҳои зиёде шуда аксарият навиштанд ки чунин ҳолат дар маҳалли зисти онҳо низ ҷой дорад дустони азиз ҳоло барои шумо оиди қурби асъори хориҷӣ дар тоҷикистон иттило медиҳам қурби рубли имрӯз 12 май бетағйир буда тибқи нишондоди бонки милли 1зор рубл 16 сомниву60 дирам аст нархи як доллар ҳамоно 12 сомниву 49 дирам ва я евро с сомниву8 дирамро ташкил медиҳад бинандагони меҳрубони одатон наравад соати 16ҳ бо вақти душанбе ва 4да бо вақти маскав фурсати нашри ахбори озодист ман шуморо ба тамошои ин барнома даъват мекунам то мулоқот баъдаз си соати дигар